Вау, оташ омадак. О, там аз бимадала ой кунам, рӯи сиём мекунам. Сози брачка. Бля, ма хеле мутама. Чӣ мегӣ? Ту след кардем, бо омадӣ, ҷо намекашӣ? Чӣ? Э, хушрӯ гап зан, нафаҳмидастам, талан клакарло хилас кардасти. Э, биё, биё, бля, хати ҷануд гап зан. И, амаки, бо чӣ мегӣ? Нав рафтӣ охи, 2-3 рӯз намисти хона да ба биёй. И, бача, нагӯй хали охи. Омад, хуш омад, хайрият отам набуда охи. Бидор, амаки. Телефон таядот бировардӣ? Он аз беметимад. Вау, чай, братан, телефони раби 354 сола. Ҳе, амаки, телефон хатита зеби музеи доима. Баъд музеи барша хитам ябора мекушан, шохат мекунам, хе телефон та да дастат метиянам, хе шох меши музеида. Ҳама меояд суратгирӣ, звезда меши ма. Майли, ман рафтам. Майли, хуш омадӣ, амаки. Маводик, братар, ақл ку, инҷо биё. Эй, амаки, бен одной по-блядски, бе ту мени ё ман ғам метам, бе ту отам омада на? Э, нахушам, я. Брачка, хонатон сурм кади сайпо пишти та бигирам. Медони ра чӣ корш кунем? Бигире нахе, наоборот, тоштем, маҷбур кунем ба кунуш ҳарфи ре бага. Далай, отамай, ота, ҳози ота. Соли наватон муборак бошад. Чӣ? Эхе дин нахушам, ҷо чӣ хали соли нав пади, унай чӣ ту? Гум шамҷа, балай отама дар киҷо боша? Бобои барфӣ буд? Э, бугу пади, унай чӣ ту, бугу сентябр да омадӣ. Оғ нашави бугу, охо, зимистониё да биё бугу. Майли, эй, маводик, беги те стола, угол да бе дастата бардор, ту ҳарфи ра ёд нагирифтӣ, ай сарат намефурӯши стола, фаҳмидӣ? Э, э, ле, ле, ле. Ле не, ре бугу. Бля, бодарай. Э, бахе барадар, ки заебат кардам, боз снегурочка омад. Ози. Биёта. Кия хонадор? Биёта ҷон. Маводикҷон, стола монда замина, худам стол қати присидани зан охи. Мерем штанга қати дар зал мезанем, додарҷони ма. Бидрота. О, таҷон биё. И халят омади, мекиштан ма қалбам хасадан ма. Ине мега ли бугу, ли бугу, мегум ле мега ли бугу. Амаким хапид ё задан ма, биги наказать шон ку. Диди чихе мехонам треп пама.